Шаби 3 октябр, тахминан соати 22:00, ронандаи мошини тамғаи «Опел Астра» Маҳмадқулов Авазбек Қодирович, соли таваллудаш 1999, сокини ноҳияи Спитамен, ҳангоми ҳаракат дар шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд Чаноқ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Тағояк аз ҳудуди идораи воситаи нақлиёт набаромадааст. Дар натиҷа мошин ба канори чапи роҳ баромада, ба чуқурии 27 метр чаппа шудааст. Бар асари ин садама мусофири «Опел» Раимов Завқиёр, соли таваллудаш 1990, сокини ноҳияи Спитамен, ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта, дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. Худи ронанда Маҳмадқулов ва дигар мусофиронаш Умаров Ҷавоҳир, соли таваллудаш 2000, Ортиқов Равшан Рӯзибоевич, соли таваллудаш 1989, ва Элмуродов Далер, соли таваллудаш 2002, ҳама сокинони ноҳияи Спитамен, ҷароҳати гуногуни ҷисмонӣ бардошта, дар беморхона бистарӣ гардиданд. Ҳар сол бар асари садамаҳо дар роҳҳои Тоҷикистон садҳо нафар ҳалок ё маҷрӯҳ мешаванд. Аз ҷумла соли 2020 бар асари садамаҳо дар роҳҳои Тоҷикистон 375 нафар ба ҳалокат расида, беш аз 1200 нафар маъюб шуданд. Дар нимаи аввали соли 2021 дар роҳҳои Тоҷикистон 151 нафар дар садамаҳои нақлиётӣ ҷон бохтанд. Нисбати марди 44-солаи сокини шаҳри Хуҷанд парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 қисми 2 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шудааст, ки ӯ рӯзи 25 сентябр соли 2021, тахминан соати 21:30 дақиқа, бо роҳи пинҳонӣ аз дохили автомашинаи тамғаи «Мерседес Бенз», ки ба марди 43-солаи сокини ҳамин шаҳр тааллуқ дорад, 6500 сомонӣ, 726 доллари амрикоӣ ва ҳуҷҷатҳои автомашинаро дуздида, аз ҷои ҳодиса ғайб задааст.